Салом алейкум мардум, рӯзи ҳамагӣ бахайр бошад. Умедҷон дар канали Умедҷон Техноблог ва Худо хоҳад имрӯз дар бораи телефони Redmi 12 гап мезанем. Телефоне ки бисёр шовшу шид, короче бисёриё гап задан, дизайнаш зур, телефон нағз. Вақте ин телефон буромад, продажаш бениҳоят парид, барое ки Redmi ихе дизайни хушрухати телефони арзон барои мардам пешниҳод кард. Ва имрӯз бошад Худо хоҳад дар бораи ҳамин телефон, дар бораи характеристикаҳои имини ҳамин телефон гап мезанем. Барои чӣ имина ман ин телефон вибр кардам? Ман ин телефон як бор дига пешам обзор карда будам. Мутаассифона ҳисоби оне ки канали ман маҳкам шид ва маҷбур шудам ки як бор дига ай сари нав барои шумора телефони Redmi 12 ра ай сар обзор кунам. Телефоне ки дизайниш ранги айфонай. Ва видеоро то охира тамошо кунед, дар видео лайк монед, дар канал обуна шуда монед, барое ки канали Умедҷон Техноблог нав шавад, кӯҳнагӣ шуни маҳкам шуда, касоне ки ай канали кӯҳнагӣ подписатсия ба дар канали навум подписатсия шавед ва чиқадар ки шумо бисёр шудед, ҳамон қадар маро мотиватсиям баланд мешавад ва ман видеои бисёртар, хубтар, беҳтар барои шумо карда рафта мегирам. Бардори азиз, именно дар бораи характеристикаш гап мезанам, лекин мисол характеристикаш дар интернетҳо ҳам ҳастанд ва ҳамаи чизо ман информатсияро аз интернет мехонам. Ва инҷа биёед ман нишонтон тиём, диё кунед бардори азиз. Ва инҷа бошад дар бораи Redmi 12, именно дар сайти официални ами буромадагиаст компания ми Redmi 12 чихе дестен се расветаи гуфтагим сафед, кабуд ва сиёҳуш астай. Redmi 12 экранаш бошад чихе дестен 90 ГГц экран дорад бардори азиз. Ва инҷа бошад 90 ГГц экран дорад. Дар бораи защита чанг ва мақсад об ҳастай IP63. Ин маънои вай дорад ки ай об чакро мақсад защита дорад, лекин дадри об ин телефона бизане дадри об кор мекунад гуфтаги гап нестай. Ва экранаш бошад 90 ГГц, 6.79 дюйм дисплей экраншай ва Full HD плюс качествои экранаш. Экранаш бошад яки материали экранаш бошад IPS. Матви IPS ай. Ва дарш мерем тип экран IPS ва процессор бошад MediaTek Helio G88 ва 5 мегапиксел тройная камера, яки сета камера, як камераи асосиш 5 мегапиксел ай. Ва дарши мерем дар инҷа чихе дестен ғавсии телефона мегӯяд. Ғавсии телефон 8.17 мм ай. Телефон бениҳоят телефоне ки тонки ай. Ина бараш нигоҳ кунед, инҷа бошад бари телефон чихе дестен, ин отпечатки палец, кнопкаош ва камераш. Чихе камераш дестен тонки аг истогай. Бесконечный дизайн камераи цилиндриково. Хай дар бораи дизайнаш гуфтаги аҷада чихе дестен дизайнаш ин хеле витқати ай. Ин дизайн свет сафедш мондаги дар инҷа. Короче, ба ҷои дастум бояд макети самолет мешид, заказ кардагим бояд биёяд. Ва масъалаи ҳамияе ки дар магазини мо бо мохмон имина авиакаси отдельно ҳам дорем, Real Avia гуфта. Ва дар Real Avia шумо метавонед ки билетҳоро ай Тоҷикистон ба Россия омадан хоҳед, агар билет харидорӣ кунед ва ай Россия истода ба Тоҷикистон билет харидорӣ кунед, мисол ба любой территория фармад донадаштаги занг мезанем мегӯед ки салому алейкум Real Avia мада билет дар хӯрай. Просто занг мезанем мепурсӣ билета харидорӣ мекунӣ. Хоҳ ай Тоҷикистон ба Россия омаданад. Билетҳо ҳамаш ба гарантия, ба дили пур харидорӣ кардан гиред. Иншалло хадам ҷавобш метиҳам. Ва бачаҳо иншалло ба дили пур билета чётка бе ягон проблема нависта метиҳам ва поли менависам регистрация кая чихелия чихел нестай. Так что Real Avia номерош мондагай 925 371 0388. Заказ кар билета харидорӣ кун. Чена хеди витқати ай. Ин дизайн свет сафедш мондаги дар инҷа. Ва ози поёнтар мефурем. Свети кабуташ, свети сиёҳуш. Ин ҳар се светаш дидин уже алакай. Ва поёнтар мефурем. Чихе гуфтам ай об защита дорад. Ай обе ки мисол чисто дари об будани истифодаш бари не. Телефони Redmi 12 се расветка қати ҳастай. Расветка сиёҳ, silver, яки сери ва свети дигариш бошад свети кабуд. Яки се расветка қати телефон фурӯш дар буромадагиай ва барои мардума пешниҳод шудагиай. Нишонтон метавонам. Ана ҳамин нуқта, то ана ҳамин нуқтаро агар ки ҳисоб кунем, ин диагонали экрани ҳамин телефон ҳисоб мешавад ва диагоналаш буда 6.79. Дарши мефурем чихе ки дестем бардор азиз, ин дар ҳолати экранаш ва качество дестен хитом дар ҳолати ки кадом функсияи режим читания доштааст дар телефон худаш. Режим читанияро вақте гиром кунед, телефон ин хел мешавад. Вақте киштише хел мешавад гуфта, вақте выключение ва включение.
خب داشتیم می‌فرماییم پایان همین چیزی هستن که این частота اکران 90 گیگ частота اکران 90 گیگاهرتز گفتن ایسوندگی بار درستی که چین ایسوندگی این چیزی می‌فهمیدم ما حرکت می‌گه شما فهمونم اینا سه تا کامera دارد یک کامراش 5 مگاپیکسل کامرای دیگرش 8 مگاپیکسل و این کامرای رسانش باشد 2 مگاپیکسل تشکیل می‌کنند همین تلفندا ایمینا و основной کامرای قفل گفتگو по 50 مگاپیکسل و макро камера шедесем макро камера чи вайс сарҷом мекунад ай наздик сурат мегирӣ даже бузирукҳои ова дида мешавад макро камера ҳамин вайс сарҷом мекунад ва кинокамера доштааст и функсияи дополнительни телефон худша иҷо бошад дар бораи батарейкаш гап зада агар батарейкаш 5000 мач 18 ватт 20 зарядка дорад и шуда и 18 ватт 20 зарядкае ки дар комплектасияи телефон худаш мебарад инҷо зарядкаи 20 комплектасияи худаш ҳаст ва дарши мерем 7 соат кор мекунад агар обычный ба визов гап занед 23 рӯз режим ожидания просто дар режим ожидания мондагитонда як кнопкара телефона просто ин телефонда дастонайд телефон нахе гиронайд нахе гирон нахе киштинаш эстод 23 рӯз ҳамин ҳолатда телефон зарядаш задерживать мекардааст 16 соат ба видео тамошо кардан ва 26 соат ба хондан просто китоб читад работад и читад 26 соат қариб ки якним рӯз як рӯз зиёдтарак ва процессорш бошад Mediatek Helio G88 игровой процессор бигем мешавад тип процессори компанияи Mediatek ва ҷои флеш-карта дорад чиқар ки десем ҷои флеш-карта ёки сим-карта ҳар ҷоя ва ҳаминҷода шумо медонед ки худаш памяти телефон то 256 мешавад и то 1 терабайта флеш-карта дополнительно монатон мумкин ишо ду намуд характеристика хати 4 ба 128 8 ба 256 ҳаст 8 ба 128 лекин мардум кам харидорӣ мекунанд барои оне ки дар ҷое ки 8 ба 128 аст 15000 рубл 8 ба 256 16000 рубл конечно ман бошам мисол 8 ба 256 мехарам 126 не барое ки памят чӣ қадар калон кишид ҳам қадар хубтару беҳтар мешавад ба ин хотир 256 бисёр харидорӣ мекунанд 8 ба 126 бениҳоят камай барои фурӯш ман ҳамин фикр мекунам намедонам хай бо фикротон дар комментария нависен кане ки шумо дар кадом намуди параметри характеристикаҳо шумо дар интереснае памяти калон ёки памяти майда ва оперативни памяташ яъне ки ҳастай 8 гигабайт ҳастай ҳастай 4 бо ҳастай то 16 ҳастай лекин озашад 16 гигабайташ то мода наёмада ба ин хотир мода то 8 тагаш омадаги намедонам боре чи чема 16 тагера хайдан телефони Redmi Note 12 хайдан ва фин хубтара ва иҷои функсияҳои дига отпечатки палец нишон даги ки дар кнопкашай дарши мерен дополнительни функсияш NFC дорад радио дорад разъём барои наушник iki blaster иша нафаҳмидам короче касе ки фаҳмида бошад нависад iki blaster чие ва ин бошад дар бораи дизайнош хатон дидем полни ин хати дар сайти официални компанияи Mi ҳамизо омадагия ва бардорез ин ҳами телефончае ки дар дасти май телефони Redmi 12 ва ин ҳозир бошад камерашаш мода якбар нишон метиҳам ин бошад камераш бардори азиз камераша десем 5 карта зумуш ва бошад камера 1 карта зумуш дискае ки дар ҳами официални сайти Xiaomi биромадагиёд ма шумо нишон додам ин буд характеристикаҳо именно дар бораи телефони Redmi 12 ки дар соли 2023 анам хеле дизайн қади мода пешниҳод шудагӣ буд ҳама ҷои қизиқиш дар бораи нархи телефон гап мезанем охири видеода ҳам вақт мешава ирам охири видеода значит маънои вай дорад ки видео тамош десай ҳозир бошад дар охири видео нархи телефонро мефаҳмед ва нархи телефони Redmi 12 428 дар магазини Realphone чанд сом монай гуфтаги саволда ҳозир ҷавоб медиҳем нархи Redmi 12 428 дар магазини Realphone в данный момент яъне ки дар айни ҳол дар санаи 12 моҳи декабри соли 2023 нархаш бошад 12990 рублай 4 ба 128 яъне ки оперативни памяташ 4 гигабайтай памяташ бошад яъне ки хотираи телефон бошад 128 гигабайт нархаш бошад 12990 рубл ва ҳастай ҳамин телефонро чӣ қадар гуфтам мода бо дин варианти 8 ба 256 нархи телефон бошад дар магазини мо в данный момент яъне ки дар айни ҳол дар моҳи декабри соли 2023 нархаш бошад 14990 рублай ки телефон нав запечатми 1 сол гарантия қати ай магазини мо гирифтанад мумкин ай гарантияи магазини Realphone 1 сол хоб так что телефона агар ки дизайнаш характеристикаошон маъқултон бошад метавонед ки бемалол харидорӣ кунед вариантҳо бисёранд
телефоно. Лекин ин телефоно афзалияти ҳама хуби хубша гап мезанам ба шумо ки экрани телефон 90 ГГц, батарейкаш 5000 мАч, памятиш бошад бениҳоят баландай. И ещё дизайниш просто дизайни бомбай. Чиқар деси корпус глянсовый шишагиай. Ну дига ягон чизи гуфтан дар кор нест. Гапи зиёдӣ я харабор меган, чиқар меган. Агар ки маъқул ҷавша заказ ки рақамҳо дар рӯи экранай. Ну, жда дорем заказатона доставка ба ҳама шаҳрҳои Россия, ба ҳама территорияи Россия дорем, тавассути почта Россия равон мекунем ва муроҷиат кунед, доставкатона қабул кунед. Телефони нав по-любому дигаай. Телефонот агар ки наҷда боша, вақти иваз карданаш расидагиай. Магазини Реафон дар хизмати шумоай. Бемол заказ кардан гиред.